маҳмадулло каримов рӯзашро аз тоза кардани токҳои ангури ҳусейнӣ оғоз мекунад. навъи ангури сиёҳ харидори зиёде дошта, даромади хубе барои хонаводаи серфарзандаш будааст. аки и ангура худои таоло ҳосилша ки бутад ира сарфароша рафта наметуне. ҳамаш зиндагишон ҳамаш нағда рӯи ангур. Россия намеравон ҳамҷа кор мекунад мегиранд. маҳмадулло мегӯяд беш аз 200 000 ниҳоли ангур дорад ва имсол низ ҳосил хуб будааст. дар вақти давлатӣ буд як бута ангур 8 кило медод. ҳозир ина мо чойлобуш кардем исо кардем 50 кило ҳам мегирад, 60 кило ҳам мегирад. салтанат каримова боғдори дигаре аз ноҳияи вахш дар 53 сотиқ замин ангур дорад. ангури тоифӣ ҳоло напухтааст ва дар ҷамъоварии ангур саросима нест. барои ангур меҳнати бисёр дар кора ки удаш барои мисол касал насава доруш метӣ нигоҳш мекунӣ ана паспортш метӣ хай меҳнат кардан дар кор баргша мекунӣ чиканкаш мекунӣ хай меҳнат кунӣ роҳатша мебинӣ. ҳосили фаровон қимати ангурро низ поён бурдааст, вале боғдорон мегӯянд ки аз ин нороҳат нестанд. миян мебаранд набоша бачаҳом ди бозори хатлонда бурда мефурӯшанд. хай аку аввало одамо 4-5 сомон мегуфтанд, ҳозир мисоли намебари бачаам 2.5 сомон мефурӯшанд. дар шӯравии собиқ ангурбоғҳои ноҳияи вахш овозадор буда ба хориҷи кишвар содир мешуд. ҳоло зиёда аз 300 гектар ангурбоғ дар ихтиёри хоҷагидорон будааст ки дар бозори дохилӣ фурӯхта мешавад. ҳамҷа совхози ангурпарвар ҷо винозавод буд чӣ буд ангур нағз буд, хеле бад набуд. ҳам мардуми ҳамаи совхози мо ҳамаша ҳисоби ҳамаи ангур зиндагӣ мекард. баъдае ки ҳамаи совхоз кишид таҷдид кишид, баъд бо ҳар кас ҳар кас хоҷаги деҳқонӣ гирифт, бо худш ангур кард, худш меҳнат кард. соли гузашта дар хатлон 180 тонна ангур истеҳсол шудааст. кишоварзон мегӯянд ки ҳосили имсола хуб буда, қарор аст ки ба Русия ва Туркия содирот шавад. масоҳати ангурбоғҳо дар ин вилоят 12 900 гектар будааст.